ассалому алайкум. Дарси ҳаштум мо бошад кор бо ҷадвалҳо дар забони HTML. Барои сохтани ҷадвал дар забони HTML мо аз теги table истифода мебарем. ҷадвалҳо дар омодакунии сомона бисёр истифода мешаванд. мо метавонем ба воситаи теги table сарлавҳаи сомона, ҷадвал аз тарафи чап, майдон барои хабарҳо, ҷадвал аз тарафи рост, рӯйхатҳо ва ҳар қисмати сомонаамонро бо ин тег таҳрбандӣ ё ба танзим медарорем. ҳуҷҷатамонро бо таҳриргари матнӣ мекушоем. теги дарси гузаштаро пок мекунему дохили теги h1 менависем. кор бо ҷадвалҳо дар забони HTML. баъд аз теги h1 теги tableро мекушоем. азбаски теги table теги ҷуфт аст, боз тегро мебандем. ҷадвалҳо дорандаи сатру сутун мебошанд. барои сохтани сатри ҷадвал мо аз теги tr истифода мебарем. акнун дохили теги table мо теги tr-ро мекушоем. азбаски ҷуфт аст, боз тегро мебандем. барои сохтани сутуни ҷадвал бошад аз теги th ва теги td истифода мебарем. сутунҳое ки бо теги th яъне table header сохта мешаванд, аз номаш маълум аст ки барои сарлавҳаи ҷадвал омода шудааст ва сутунҳое ки бо теги td яъне table data сохта мешаванд, мувофиқи номаш фикр кунем барои маълумотҳои ҷадвал омода шудааст. пас мо барои сарлавҳаи сутунҳои сатри аввал аз теги th истифода мебарем. дохили теги tr мо теги th-ро ҳамроҳ мекунем, боз мебандем. ман теги th-ро нусхабардорӣ карда 6 маротибаи дигар мегузорам. 4 5 6 7. акнун дохили сутуни якум менависам рақами тартибӣ. сутуни дуюм бошад ном, дар сутуни сеюм бошад насаб, дар сутуни чаҳорум бошад ҷинс, дар сутуни панҷум бошад соли таваллуд, дар сутуни шашум бошад истиқоматкунандаи, дар сутуни ҳафтум бошад рақами телефон. сатри аввали мо бо сутунҳояш тайёр шуд. акнун сатри дигарро баъд аз сатри якум ҳамроҳ мекунем. баъд аз теги басташудаи tr ба сатри дигар мегузарем. боз теги tr-ро мекушоем. тегро мебандем. барои сутуни ин сатр бошад мо аз теги td истифода мебарем. ман дар ин сатр ва дигар сатрҳои баъдӣ маълумот дохил мекунам. барои ҳамин аз теги td истифода мебарам ва ҳангоми натиҷаашро дидан хубтар дарк мекунед фарқ байни теги th ва td дар чист. теги td-ро ҳамроҳ мекунем. td боз тегро мебандем ва ин тегро 6 маротибаи дигар нусхабардорӣ карда мегузорем. 2 4 6 7 шуд ва дар сутуни якум бошад менависем рақами 1. дар сутуни дуюм бошад давлаталӣ. дар сутуни сеюм бошад ҳафизов. чӣ хеле ки мебинед сутуни чорум бошад ҷинс яъне мард. панҷум бошад соли таваллуд 12 1994. шашум бошад шаҳри кулоб. ҳафтум бошад рақамҳои телефон 1. акнун ҷадвали мо омода шуд. ҳуҷҷатамонро сабт мекунем ва бо муроргари Google Chrome мекушоем. якҷоя натиҷаашро мебинем. чӣ тавре ки дидед ҷадвали мо тайёр шуду, аммо фаҳмотар нест. ҳозир ман ба теги table хусусияти бордерро бо қимати 1 ҳамроҳ мекунам. ҳуҷҷатамонро сабт карда бори дигар аз назар гузаронем.
чӣ тавре ки мебинед сарҳадҳои ҷадвали мо бо як девор бо ранги сиёҳ муайян шуд. Агар шумо хоҳед ки сарҳадҳои ҷадвали шумо ҳамин девораш ғафстар шавад, қиматашро бошад мегузорем 5. чӣ тавре ки мебинед боз ғафстар шуд. ман бошам аз қимати 1 истифода мебарам ва шумо мувофиқи дили худатон қиматашро гузоред. акнун ба қисми тегҳои th ва td гузарем. чӣ тавре ки мебинед калимаҳое ки дохили теги th буда ба мобайни хона равона шудаанд ва намудашон ғафстар мебошанд назар ба калимаҳои дохили теги td. дар ҳақиқат намуди сарлавҳаро интихоб кардааст. чӣ тавре ки шумо мебинед калимаҳои дохили теги td буда ба мисли матни оддӣ бе тағйирот намоиш дода шудааст. ман барои вақти зиёдро нагирифтан 6 нафар дигарро ба рӯйхат гирифта тайёр дорам. ҳоло нусхабардорӣ карда баъди сатри якум мегузораму баъд доир ба хусусиятҳое ки дар ин тегҳо истифода мешаванд кор ва суҳбат мекунем. баъд аз сатри дуюм виставид гузоштан саб баргардем ба мурургар тугмаи абнавиро пахш кунем. чӣ тавре ки мебинед 6 нафари дига илова шуд. акнун ба теги тейбл якчанд хусусиятҳо илова мекунем ва натиҷаашро якҷоя мебинем. баъд аз хусусияти бордер ман хусусияти элайнро ҳамроҳ мекунам. қиматашро бошад сентер мегузорам. ҳуҷҷатамонро сабт мекунем, бармегардем ба мурургар, тугмаи абнавиро пахш мекунем. чӣ тавре ки дидед хусусияти элайн бошад барои атроф муайян шудааст. чӣ тавре ки мебинед ҷадвали мо ба мобайни саҳифа равона шуд. дӯстони азиз, шумо метавонед аз қиматҳои райт ва лефт ҳам истифода бибаред. қимати райт бошад ҷадвалро ба тарафи рости саҳифа равона мекунад ва қимати лефт бошад ба тарафи ҳамин чап равона мекунад. мо ҳоло аз ҳамин қимати центр истифода мебарем. баъд аз хусусияти элайн мо хусусияти bg colorро илова мекунем. bg color қиматашро бошад мегузорем f1 e2 ҳуҷҷатамонро сабт мекунем. хусусияти bg color барои танзими ранги заминаи унсурӣ дар html истифода мешавад. чӣ тавре ки дидед бе кӯшиши зиёд мо тавонистем замини ҷадвалро ки бо ранги сафед муайян буд тавассути илова кардани баъзе рангҳо дар қимати хусусияти bg color тағйир диҳем. аён аст ки қимати гузошташудаи мо имконият дод ранги замини ҷадвали мо бо чунин ранг илова карда шавад. шумо метавонед қиматҳои bg colorро бо дигар рамзҳои рангӣ иваз кунед. ман як қисми рамзҳои рангҳоро дар навор гузоштам. шумо метавонед истифода бибаред. баъд аз хусусияти bg color мо хусусияти widthро ҳамроҳ мекунем. қиматашро бошад 1024 мегузорем. 1024 пиксел. баргардем ба мурургар, тугмаи абнавиро пахш кунем. хусусияти вид бошад барои дарозӣ, яъне ҷадвалро дар пикселҳо муайян мекунад. чӣ тавре ки дидед ҷадвали мо мувофиқи қимати гузоштаамон паҳн ё дароз шуд. агар мо қиматашро 700 гузорем, 700 пиксел, баргардем ба мурургар, андозаи ҷадвал боз хурдтар шуд, яъне дарозии ҷадвал боз хурдтар шуд. ман аз ҳамон 1024 истифода мебарам. қимати 1024 чӣ тавре ки мебинед дарозии ҷадвалро боз беҳтар мекунад. баъд аз хусусияти вид хусусияти cell spacingро илова мекунем. cell spacing қиматашро бошад 5 мегузорем. баргардем ба мурургар, тугмаи абнавиро пахш кунем. хусусияти cell spacing бошад худи сарҳадро ҷудо мекунад. чӣ тавре ки мебинед ҳамин сарҳаде ки мо бо хусусияти бордер дар як пиксел муайян кардаем аз теги th ва td ҷудо кардааст. агар мо 15 гузорем ва баргардем ба мурургар, чӣ тавре ки мебинед боз андозааш зиёдтар шуд. ман бошам қиматашро 0 мегузорам.
چی طوری که میبینید سرحدهای سطر و ستون ما بهترین شد. بعد از خصوصیت سیل سپیسینگ ما خصوصیت سیل پدینگ رو علاوه میکنیم. سیل پدینگ قیمتش رو باشد 10 میگذاریم. برگردیم با مرورگر تکمه ابنندی رو پخش کنیم. نتیجه رو دیدید. خصوصیت سیل پدینگ برای فاصله بین سرحد و مقدار آن استفاده می شود. چی طوری که دیدید فاصله بین سرحدها با متن‌های داخلی سطر و ستون‌ها تغییر یافت. اگر ما گوییم جدول ما یک میده بهتر شد خطا نمیکنیم. اکنون ما برای سطر اول رنگ زمینش رو عوض میکنیم. داخلی تگ TR ما خصوصیت BG کلر علاوه میکنیم. قیمتش رو باشد A7 مقدار میدهیم. برگردیم با مرورگر تکمه ابنمید رو پخش کنیم. چی طوری که میبینید زمین سطر اول خاکستر رنگ شد، یعنی رنگی خاکستری رو همراه کرد، قبول کرد. اکنون دایر با یک قسم خصوصیت ها صحبت کردیم. دوستان عزیز، من در جدول تغییرات دیگر علاوه میکنم. بعد این درس همان رو به انجام میرسونیم. شاید روز با شما به کار آید. بعد از ستون هفتم سطر اول یک ستون دیگر همراه میکنیم. تگ TH رو علاوه میکنیم. TH تگ رو باز میبندیم و متنش رو باشد شکلی تحصیل نویسیم. شکلی تحصیل. بعد از سطر یکم باشد ما یک سطر دیگر علاوه میکنیم. تگ TR رو می نویسیم. تگ رو باز میبندیم و داخل این تگ باشد تگ TH رو علاوه میکنیم. تگ رو باز میبندیم و دو مرتبه دیگر نسخه برداری کرده. در ستون یکم باشد روزانه، در ستون دوم باشد بودجوی، در ستون سوم باشد شرطنامه‌وی. اکنون با این ستون ها ما خصوصیت همراه میکنیم. الاین برابر نقطه سنتر و رنگش را باشد رنگ TR رو علاوه میکنیم. خصوصیت الاین رو همراه خصوصیت BG کلر نسخه برداری کرده. در این دو ستون دیگه هم همراه میکنیم. در سطرهای دیگری که میبینید سطر دوم، سوم و چهارم، بعد از تگ TD ما با سه ستون دیگه میسازیم. تگ TD رو میکشیم. باز میبندیم. دو مرتبه دیگه نسخه برداری کرده. در اینجا باشد مثال پلوس، در اینش باشد مینوس، در اینش باشد مبلغ شرطنامه، یا این رو مبلغ شرطنامه نویسیم. مبلغ شرطنامه. و در اینجا باشد در ستون دهم باشد ما 4284. اکنون این سه ستونه که ما در آخر ساختیم با اینها ما خصوصیت علاوه میکنیم. الاین برابر دو نقطه سنتر. همین رو نسخه برداری کرده. در این دو تا دیگه هم علاوه میکنیم. دو تایی که بعد ساختیم. اکنون سه ستونه که ما در آخر ساختیم نسخه برداری کرده. در سطرهای دوم و سوم هم همراه میکنیم. سوم و چهارم و پنجم چند سطری که باشد حالا همراه میکنیم.
ва дар ин ҷо маҳмуротро ҳам мисол плюс мекунем. меҳрнигорро ҳам плюс мекунем. аз шартнома мисол озод, маъмурот ҳам озод. ва баъд аз хусусияти элайн бошад, мо хусусияти bg colorро илова карда қиматашро S4 CC35 мегузорем. нусхабардорӣ карда ин хусусиятро ҳамроҳи қиматаш дар меҳрнигор ҳам мегузорем. ҳуҷҷатро сабт мекунем. бармегардем ба муроргар, тугмаи абнавидро пахш кунем. бача, ҷадвал чунин шаклро қабул кард. акнун ба як қисми тегҳо хусусият ҳамроҳ мекунем. натиҷаи беҳтарини ҷадвалро якҷоя мебинем. бармегардем ба таҳриргар, ба боло меравем ба сатри аввал. дар сатри якум бошад, хусусияти роусманро ҳамроҳ мекунем. қиматашро бошад 2 мегузорем. ҳамин хусусиятро нусхабардорӣ карда дар дигар сутунҳо ҳам ҳамроҳ мекунем. ба ҷуз шакли таҳсил. ба шакли таҳсил мо хусусияти колспанро ҳамроҳ мекунем. қиматашро бошад 3 мегузорем. ҳуҷҷатамонро сабт мекунем. бармегардем ба муроргар, тугмаи абнавидро пахш кунем. ҷадвали мо беҳтарин шуд. чӣ хеле ки дидед шакли таҳсил дар ин ҷо қарор гирифт. рӯзона буҷави маблағи шартнома дар ин ҷо. хусусияти роуспан ки мо қиматашро 2 гузоштем, барои фосилаҳоро дар сатрҳо бардоштан мебошад. ин хусусият қиматҳои рақамӣ дорад. чӣ тавре ки мебинед рақами 1 2 3 4 ва дар тегҳои TD ва TH илова карда мешавад. мисол мо агар ба теги TH, чӣ тавре ки дидед, мо ба теги TH хусусияти роуспанро бо қимати 2 ҳамроҳ кардем. 2 ин чиро дар назар дорад? мисол чӣ тавре ки шумо дидед 1 2 сатри якумро бо сатри дуюме ки бо ин мебинед шумо ба як сатр баробар кард. сатри якуму дуюмро, мисол сатри 1 у 2ро ба як сатр баробар кард, ба як хона баробар кард. ва колспане ки мо ҳамроҳ кардем, хусусияти колспан бо қимати 3. ин хусусият ҳам қиматҳои рақамӣ дорад ва дар тегҳои TD ва TH ҳамроҳ карда мешавад. вазифааш бошад ба ҳар як сутуни сатр иҷозат медиҳад ки ба ҳар як сутуни сатр, чӣ хеле ки мебинед 1 2 3, он 3 ки мо гузоштем, он 3 ки мо гузоштем, 3 сутунро 1 2 3 3 сутунро ба як сутун табдил медиҳад. агар мо ҳоло қиматашро 2 гузорем, чӣ тавре ки мебинед, боз ҷадвал 2 сутунро ба як сутун баробар кард. ба ҳолати аввала бармегардонем, сабт мекунем. ҳуҷҷатамонро як бор дигар мебинем. чӣ хеле ки мебинед, ҷадвали мо беҳтарин шуд. ва пеш аз сатри якум ман як сатри дигар месозам. дохили теги TR бошад, теги TH-ро ҳамроҳ мекунем. тегро мебандем ва дар ин ҷо менависем рӯйхати донишҷӯёни ихтисоси 40102 ба теги TH бошад, хусусият ҳамроҳ мекунем. колспан қиматашро 10 мегузорем, яъне 10 хонаро ба як хона баробар кун. 10 сутунро мисол бурида ба як сутун баробар кун. ранги заминашро бошад BG color. қиматашро бошад S4 CS35 мегузорем. ҳуҷҷатамонро сабт мекунем, натиҷаашро якҷоя мебинем.
чӣ тавре ки мебинед матни нависондаи мо омода шуд. Сатри якум чунин шаклро қабул кард ва дигар сатрҳо чунин шаклро. Яъне он колспане ки мо дар ин ҷо 10 гузоштем, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 сутунро ба як сутун баробар кард. Яъне ҳамон сатри холӣ шуд. яъне сутунҳо бардошта шуданд. Дохили ҳамон сатр танҳо номгӯи нависондаи мо омода шуд. Ягон сутун дида намешавад. акнун шумо метавонед мувофиқи дили худатон дилхоҳ ҷадвал бисозед ва ҳар сатру сутуне ки чӣ хеле ки мехоҳед ҳамон хел ба воситаи хусусиятҳо тағйир диҳед. ин буд дарси 8 кор бо ҷадвалҳо дар забони HTML. тамошобинони азиз, ба шабакаи мо обуна шуданро фаромӯш накунед, лайкро дариғ надоред. дарси баъдӣ бошад кор бо рӯйхатҳо дар забони HTML. то дарси баъдӣ дар паноҳи худо бошед.